ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дирӯз суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш доир гардид. дар оғози суҳбат роҳбари давлати мо ҷаноби Антонио Гутерришро ба муносибати аз нав интихоб шуданаш ба мақоми дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид бори дигар табрик гуфта, таъкид карданд, ки Тоҷикистон ба рушду тавсеяи муносибатҳои худ бо ин сохтори фарогири ҳамкориҳои бисёрҷониба аҳамияти аввалин дараҷа медиҳад. дар ин қарина пешвои миллат изҳори боварӣ намуданд, ки Созмони Милали Муттаҳид минбаъд низ ҷиҳати татбиқи пайгиронаи рӯзномаи 2030, ҳадафҳои рушди устувори он ва дигар қарорҳои маҷмаи умумии созмон, ҳамчунин вокуниши муносиб ва муқовимати самаранок ба таҳдиду хатарҳои муосир талошҳои муассир ба харҷ хоҳад дод. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз саҳми арзандаи кишвари мо дар татбиқи масъалаҳои мубрами глобалӣ аз ҷумла дар соҳаи об ёдовар шуда, ба иқдомҳои охири Тоҷикистон ҷиҳати эълон кардани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва муайян намудани санаи рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо, инчунин таъсис додани бунёди махсуси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ишора намуданд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид зимни суханронии худ нақши пешвоӣ ва калидии Тоҷикистон ва сарвари онро дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ, бахусус мушкилоти вобаста ба об ва масъалаҳои умдаи амниятӣ таъкид карда, дастгирии пурраи Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳоду сохторҳои тахассусии онро аз иқдомҳои мо дар ин ҷода иброз дошт. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ба вазъи имрӯзаи сиёсиву низомии Афғонистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, нигаронии худро аз шиддат гирифтани даргириҳо дар ин кишвари ба мо ҳамсоя иброз доштанд. зимнан муҳимияти мусоидати ҳамаҷониба ба оғози амалии раванди музокироти байниафғонӣ қайд карда шуд. дар ин робита аҳамияти идомаи ҳамоҳангиҳои зичи ҷонибҳои манфиатдор дар ин самт таъкид гардид. дар ҳафти суҳбат ҷонибҳо инчунин атрофи дигар масъалаҳои умдаи рӯзномаи байналмилаливу минтақавӣ табодули афкор анҷом доданд. дар поёни суҳбат президенти мо аз дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи ҷашнии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай, ки моҳи сентябри соли равон дар Душанбе баргузор мегардад, даъват ба амал оварданд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай, роҳбарони ҳайатҳо, вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмонро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот вазъи феълии ҳамкории давлатҳои аъзои созмон ва масъалаҳои омодагӣ ба ҷаласаи ҷашнии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи иштирокчиёни ҷаласаро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, ба кори онҳо баҳри ноил гардидан ба ҳадафҳои дар пеш гузоштаи созмон барору комёбӣ орзу карданд. мавриди зикр аст, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз муассисони Созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва дар солгарди 20-уми таъсиси созмон Тоҷикистон раисиро дар ин ташкилоти бонуфуз бар уҳда дорад. Тоҷикистон раисиро дар Созмони ҳамкории Шанхай мутобиқи принсипҳои пештар изҳоршудаи муттасилӣ, баробарӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми мавқеи ҳар як давлати узв иҷро мекунад. вазифаи асосии раисии Тоҷикистон аз он иборат аст, ки дар якҷоягӣ бо дигар давлатҳои аъзо ва мақомоти доимӣ рушди минбаъдаи пешрафти созмон таъмин карда шавад, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зикр гардид, ки дар давраи 20 соли фаъолияти худ Созмони ҳамкории Шанхай ҳамчун як ташкилоти минтақавӣ роҳи ташаккулёбии худро бо муваффақият тай намуда, дар байни сохторҳои байналмилалӣ ҷойгоҳи сазоворро ишғол намуд. дар ин муддат созмон тамоми масъалаҳои рӯзномаи байналмилаливу минтақавиро аз сиёсат то амният, иқтисодиёт ва ҳамкории гуманитарӣ фаро гирифт. самти муҳимтарини фаъолияти Созмони ҳамкории Шанхай таъмини амният мебошад ва зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳо оид ба муборизаи дастҷамъона бар зидди терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии силоҳ ва маводи мухаддирро муҳокима карданд. зимни баррасии масъалаҳои
масъалаҳои амнияти дар минтақа ва дар Афғонистон таъкид гардид ки Тоҷикистон бо дар назардошти шиддат ёфтани вазъ дар Афғонистон бо истифодаи ҳамаи сахтҳои бисёрҷониба ҷиҳати баррасии мушкилоти ин кишвари ҳамсоя чораҳои таъхирнопазир андешида истодааст. барои расидан ба ҳадафҳо ва таъмини рушди созмон пешниҳод гардид ки кишварҳои аъзо ва мақомоти доимии созмони ҳамкории Шанхай бояд баҳри татбиқи амалии барномаҳои қабулшуда аз қабили стратегияи рушд то соли 2025 ҳамкориро пайваста идома диҳанд. дар мулоқоти имрӯза вазири корҳои хориҷии Узбекистон Абдулазиз Комилов, вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Мардумии Чин Ван И, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия Сергей Лавров ва вазири корҳои хориҷии Ҳиндустон Субрамаҳням Ҷайшанкар суханронӣ карданд. баромадкунандагон ба сатҳи баланди ташкилӣ корҳои ҷониби Тоҷикистон дар давраи раёсат дар Созмони ҳамкории Шанхай баҳои арзанда дода ба ҷаласаи ҷашнии Созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе комёбиҳо орзу карданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. дар кори ҷаласа фаъолияти созмон дар давоми 20 сол натиҷагирӣ карда шуда барои рушди ҳамкориҳои оянда пешниҳодҳо ироа гардида масъалаҳои мубрами минтақавию байналмилалӣ баррасӣ шуд. Нуриддини Қурбон ва Аҳли Дини Карим гузориш медиҳанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай доир гардид. дар ҷаласа масъалаи калидии созмон баррасии чорабинии асосии ин созмон бахшида ба 20-солагии таъсисёбиаш ки моҳи сентябри соли 2021 дар шаҳри Душанбе пешбинӣ шудааст ба ҳисоб мерафт. ёдовар мешавем ки қабл аз оғози кори ҷаласа ҳайати кишварҳои аъзоро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳузур пазируфтанд. дар рафти ҷаласа вазирони корҳои хориҷӣ оид ба 20 соли фаъолияти ин созмон ибрози назар намуда ҳамчунин рушди минбаъдаи он ва тақвияти ҳамкориҳо дар соҳаҳои гуногунро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. таъкид карда шуд ки соли 2021 аз таъсис ёфтани Созмони ҳамкории Шанхай 20 сол пур шуд. иштирокчиён зимни суханронӣ нақш ва мавқеи Ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳким ва нуфузи Созмони ҳамкории Шанхайро бузург ва ҳалкунанда арзёбӣ намуданд. гуфта шуд ки Созмони ҳамкории Шанхай давоми 2 даҳсолаи фаъолияташ ҳамчун созмони муҳими минтақавӣ дар шакли муосир ва таъсиргузор дар системаи муносибатҳои байналмилалӣ мавқеашро устувор намудааст. иштирокчиён ба хулосае расиданд ки кор дар самти ҳалли масъалаҳое ки дар рӯзномаи ҷаласа ворид шуданд дар таҳкими рушди устувори ин созмон ва баландбардоштани мавқеи он дар ҷомеаи ҷаҳон мусоидат менамояд. мувофиқи нақшаи чорабиниҳои асосии Созмони ҳамкории Шанхай то имрӯз зиёда аз 50 чорабинии гуногун баргузор гардид ки аз ин шумора 7 чорабиниаш дар сатҳи вазирони кишварҳои аъзо буд. дар ҳамин замина иштирокчиён омодагии худро оид ба мустаҳкам намудани ҳамкориҳо барои дар сатҳи баланд баргузор намудани боз 30 чорабинии дигар ки 12 чорабиниаш дар сатҳи вазирони кишварҳои аъзои созмон мебошад баён доштанд. роҳбарони ҳайатҳо қайд намуданд ки дар доираи омодагиҳо ба ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзо ки моҳи сентябри соли равон дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад тамоми чораҳои зидди эпидемикиро ба назар гиранд. ҷониби Тоҷикистон ҳамтоёни худро бо тадбирҳои андешидаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи зарурӣ гузарондани ин ҷаласа огоҳ намуд. дар рафти ҷаласа иштирокчиён ба рушди устувори кишварҳои аъзо таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуда таъмини амниятро дар кишварҳо муҳим арзёбӣ намуданд. аз ҷониби вазирони корҳои хориҷии кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай барномаи ҳамкории кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай дар мубориза бо терроризм, сепаратизм ва экстремизм дар солҳои 2022-2024 ба имзо расонда шуд. диққати махсус ҳамчунин ба вазъи Афғонистон нигаронда шуда аз вазъи ноороми ин кишвар изҳори нигаронӣ карда шуд. дар ҷаласа ҳамчунин масъалаҳои иқтисодӣ низ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай
оид ба чораҳои якҷояи кишварҳои аъзо дар самти аз байн бурдани таъсири манфии бемории COVID-19 ба иқтисоди кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ибрози назар намуданд. Самтҳои фарҳангию гуманитарӣ низ дар мадди назар қарор дошта оид ба эҷоди гимни созмони ҳамкории Шанхай ки аз ҷониби Тоҷикистон бори аввал садо хоҳад дод мавриди баррасӣ қарор гирифт. таҳкими мавқеи созмон дар сатҳи байналмилалӣ муҳим дониста шуда қатномаи созмони милали муттаҳид оид ба ҳамкориҳои байни созмони милали муттаҳид ва созмони ҳамкории Шанхай ки дар ассамблеяи генералии 75-уми созмони милали муттаҳид тасдиқ шуда буд ҷонибдорӣ намуданд. ҳамчунин оид ба тавсеаи ҳайати шарикии муколама дар созмони ҳамкории Шанхай ибрози назар гардида Арабистони Саудӣ ва Миср ҳамчун номзад ба шарикии муколама пешниҳод гардиданд. вазирон ҳисобот оид ба фаъолияти котиботи созмони ҳамкории Шанхайро дар соли гузашта ва лоиҳаи изҳороти дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай оид ба ҷанбасти фаъолияти созмонро дар соли 2020 тасдиқ намуданд. пас аз ҷанбасти ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай нишасти матбуотӣ бо доираи васеъи рӯзноманигорон баргузор гардид. дар изҳороти матбуотӣ омодагиҳо ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор кардани ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳои баланд дода, инчунин масъалаҳои дар доираи рӯзномаи дар ҷаласаи шӯро баррасишударо маъқул донистанд. Нуриддини Қурбон, Аҳли Дини Карим, барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. дар шаҳри Бухтар қариб 30 километр роҳҳои маркази вилоят ва ҳудуди маҳаллаҳои шаҳр навсозӣ ва асфалтпӯш карда шуд. имрӯзҳо ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идораи роҳсозӣ дар шаҳри Бухтар нақша доранд роҳҳои таъмирталаби ҳудуди маҳаллаҳои калонтарини шаҳрро таъмир намоянд. гузориши ҳамкоронамон. лоиҳаи бунёд ва таҷдиди роҳҳои маркази вилояти Хатлон аз соли 2017 мавриди татбиқ қарор гирифта бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шуда буд ки дар 3 марҳила ҳам роҳҳои асосӣ ва ҳам роҳҳои сатҳи маҳаллаҳои шаҳри Бухтарро таҷдиду навсозӣ намоянд. лоиҳа дар марҳилаҳои гуногун амалӣ гардида дар ҳар маврид дар масофаҳои муайян иқдомҳои роҳсозӣ ба самор расонида шуданд. ибтидо кӯчаҳои асосии маркази вилояти Хатлон пурра таҷдид карда шуда роҳҳои сатҳи маҳаллаҳо низ аз нав бунёд гардиданд. дар 3 марҳила зиёда аз 26 километр роҳҳо ки 31 адад кӯча ва хиёбонҳои шаҳрро дар бар мегирифт пурра аз навсозӣ карда шуда 5 пули мошингузар ки фарсуда шуда буданд аз навсозӣ карда шуда 97.3 миллион сомонӣ маблағ сарф карда шудааст. тавре маълум гардид маблағгузории лоиҳа оид ба беҳтар намудани вазъи роҳу коммуникатсия дар шаҳри Бухтар аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта. дар доираи ҳамин тарҳ кӯчаву хиёбонҳо ва маҳаллаҳои ҳудуди шаҳри Бухтар бо равшаннамоӣ низ таъмин гардиданд. ҳоло низ ба истиқболи гиромидошти сатҳи баланд аз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идораи роҳсозӣ дар шаҳри Бухтар дар қисматҳои алоҳидаи роҳҳои дорои аҳамияти гуногун таъмири ҷорӣ ба самон мерасонанд. сокинони шаҳри Бухтар аз дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба беҳтар шудани вазъи роҳу коммуникатсия дар ҳудуди марзии маъмурии вилояти Хатлон ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосгузорӣ мекунанд. дар ноҳияи Сангвор бо мақсади таъмини бозори истеъмоли бо картошка сол то сол майдони кишти картошка васеъ менамоянд. риояи қоидаҳои агротехникии таҷрибаи пешқадам ва истифода аз тухмиҳои босифат имкон фароҳам овард ки ҳосилнокии картошказорҳо ба маротиб зиёд гардад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Сангвор. дар ноҳияи Сангвор соли равон деҳқонон дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 1976 гектар аз қабили картошка бо ғалла инчунин дигар зироатҳои полезӣ киш намуда ба ҷо овардани қоидаҳои агротехникӣ ва обмонии шабонарӯзӣ боиси боз ҳам хубнашъунамо ёфтани зироатҳо гардидааст. дар бештари мавзеъҳои баландкӯ бошад маъракаи алафдаравӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. аҳли заҳмати ҷамоатҳои деҳоти Чилдара, Вахиё, Ваҳдат, Сангвор ва Тавилдара соли равон бо мақсади зиёд намудани истеҳсоли мева, ғалла, картошка ва сабзавот аз имкониятҳои мавҷуда оқилонаву самаранок истифода мебаранд ки ин омил ба афзоиши маҳсулоти хушсифати маҳаллӣ боис гардад. аслан дар ноҳияи Сангвор майдони заминҳои бекорхобида дар қиёс ба дигар минтақаҳо хеле ҳам зиёд мебошад.
این است که از خودکنی زمین‌ها مرحله به مرحله با افزایش میدان کشت و استحصال کارتاشکا و غله و دیگر نمود زراعت‌های کشاورزی مساعدت نمود. امسال ما در میدان 1117 گکتار کشت کارتوشکا گذراندیم. 800 گکتار با سکتور خودروی جمعی و دولتی راست میآید و 317 گکتار با سکتور خودروی شخصی. ما در میدان 1117 گکتار کشت کارتوشکا گذراندیم. جهت عوض نمودن تخمی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان با 47 تن نوی کارتوشکای مانیفست و یانکا وارد نمودیم. 24 تن نوی کارتوشکای مانیفست و 23 تن نوی کارتوشکای یانکا عموما در خوجگیو تقسیم کرده داده شد. کشت پورا به انجام رسانده شد. حاضر نشونامه کارتوشکا خوب است و حالت اگرتکنیکی و آبمانی ادامه دارد. همساله در ناحیه سنگوار استحصال میوه از میدان قریب 820 گکتار باغ افزوده ایستاده است. در برابر این با مقصد زیاد نمودن استحصال میوه های خوش صفت باغ های زمانوی از حساب نهالان به اقلیم محل تاباور و مطابق در تل و تپه و دامنکوها رو به افزایش دارد. از جمله سال جاری در مساحت 19 گکتار باغی نو بنیاد و برقرار گردیده. دهقانان از هر یک بچه زمین بین قطار نهالان عاقلانه و ثمرناک استفاده میبرند و زراعت‌های پالزی را کشت نمودند تا احتیاجات خانواده خود را با محصولات خوش‌صفت کارتوشکا، غله و میوه به قدر کافی برای دوره تیر ماه زمستان تامین نمایند. دهقانان ناحیه سنگوار از زمین‌های موجوده عاقلانه و ثمرناک استفاده میبرند تا به افزایش محصولات خوش‌صفت کشاورزی نائل شده. بدین وسیله در تامین امنیت آذوقه‌واری کشوری عزیزمان باز هم سهم ارزنده گذارند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه سنگوار. امروزها در خوجگی‌های دهقانی ناحیه شهرستان جمع‌آوری غله ادامه داشته. برای پیشگیری از سوختار از جانب خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی در ناحیه بین خوجگداران کارهای فهماندهی گزارانده می‌شود. گزارش همکارانمان. بنابر گرم و خشک و کمبارش آمدن فصل بهار و تابستان این ساله با اقدام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهرستان ولایت سوخت جهت از سوختار ناگهانی ایمنی نگاه داشتن و به طلب جمع آوری نمودن 11150 گکتار غله دانگاه‌های تیر ماه سال گذشته و اولی بهار سال روان از جانب کشاورزان همه شکل‌های خواجگی‌داری کشت گردیده ستاد مخصوص سازمان داده شده است. در این ستاد مسئولیت بیشتر به ذمه مسئولین و متخصصان قسم 66 مستقلی خدمات حربی کنندگی آتش نشانی در ناحیه شهرستان واگذار بوده. طبق نقشه چهاربینی در قسم مخصوص تهیه گردیده مهندسان و ساختارنشانان در خوجگی‌های دهقانی انفرادی و عائلوی و کوپراتیوهای استحصالی تجارتی منتظم با غله‌کاران و مکانیزاتوران صحبت و واقعه‌های مفید دایر می‌سازند. برابر تشکیل چهاربین‌های فهماندهی و مصلحتی کارمندان قسم 66 مستقلی خدمات حربی کنندگی آتش نشانی در ناحیه شهرستان آمادگی کامل مکانیزاتوران تکنیک‌های دراکننده را به معرکه حاصلخونداری، حمایه محرک و دودبرا و آتشبرار کمباین‌ها را با واسطه‌های محافظت کننده، موجودیت تجهیزات ساختارنشانی، نمد و قم، جوراب و دیگر واسطه‌ها را در کمباین‌های غله‌درا سنجیده سپس به فعالیت درآوران اجازت می‌دهند. مسئولین و متخصصان کوپراتیوهای استحصالی تجارتی و سهامداران خواجگی‌های دهقانی انفرادی و عائلوی در نوبت خود پیش از آغاز معرکه درو هر قطعه میدان جو گندم را توسط تراکتورهای با واسطه‌های شدوار کننده مجهز شدگار گذرانیده خط محافظتی می‌کشند. زیرا خط محافظتی اهمیت کلان داشته در حالت سر زدن سوختار قطعه دیگر را محافظت می‌کند. تاکید به مورد است که کشاورزان ناحیه شهرستان در بابت حمایت غله‌زار از سوختار ناگهانی مهارت و ملکه چندین ساله داشته میان میدان‌های جو و گندم توسط شناندن نهال‌های سایه افکن و میوه دهنده خط صنعی حمایوی بنیاد کردند. امروز درو غله در ناحیه شهرستان از میدان‌های کوپراتیو استحصالی تجارتی به نام عمر سلیمانوف آغاز گردید. کارگران و اجاره‌کاران تحت سربری دهقان اصیل شوکت حاتموف پیش از آغاز معرکه درو گرد و اطراف 25 گکتار غله‌زار را با تراکتور شدگار کننده خط محافظتی کشیدند. سپس مسئولین قسم 66 مستقلی خدمات حربی کنندگی آتش نشانی در ناحیه شهرستان حالت آمادگی کمباین غله‌درو را دقیق از نظر گذرانیده به مکانیزاتور کمباین غله‌درو مصلحت‌های سودمند دادند. همین طور به درو 11150 گکتار میدان غله‌زار ناحیه شهرستان ولایت سوخت آغاز بابرار بخشیده شد. مزبوط بابازاده از ناحیه شهرستان برای برنامه اخبار.
бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи иттилооти ахбор ошно месозем. саломат бошед.